ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан, мардуме ки аз ҳар гӯшаву канори ҳамин дунё маро тамошо кардесен, салом ва дуруди хидмат ба ҳари шумо боз мерасонам дӯстон. имрӯза навормон чие? имрӯза хонаҳо якта будкаи фурӯшӣ ва як хонаи дигар дар ноҳияи Балҷувон, дига ҳамаи хонаҳо бардорад аз Душанбе, квартира фақат. барои реклама кардани хона, мошин, замин ва ёки квартира фурӯшӣ чизе ки ҳаст, чизе ки дорен, марҳамат метавонед дар WhatsApp мо муроҷиат кунед. дар навори оянда эълонаш мекунам. дӯстон, ба ҳазур бошед, нав омадагиҳо ҳамин каналда ҳатман подписатсия кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. дӯстон, тамошо кунед навори имрӯзаро. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба Ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марҳамат, бортона аз думи канали ютуби Савдо ТВ занг зада роҳӣ кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. дӯстон, мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. эълони якумон чие? бинед чи хеле чотка карда, навор карда, равон карда ман имрӯз пешкаш шумо мегардонам. дӯстон, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакида дохил мешавад. хулас аз бозори Меҳргон 9 километр дуртар, тарафи Нагорнда карочи. ҷамоати қиблаи деҳаи Курпаи дӯстон иборат аз 6 сотиқи замин ва 4 дархонаи дигар дорад. 4 тараф маҳкам кардагиай, ҷои дар кӯриша хадиш сиёҳӣ кардагиай бардор. бинен хонаҳоро ҳозир хитон боз баҳо будем. иборат аз 4 комната ва 6 сотиқи замин. алохонам дора бардоро. алохонам ҳаст. хулас ремонти нав, замоновӣ кардагиай. ина бинен 290 000 сомонӣ. агар харидоридам хеле конкретӣ бошад, шояд ки ҳамин хонаро ба шумо бардоро шояд 260 бута. хай муомила, рафтор усунш айхтон вобастагӣ дорад. мактаб ҳаст. масалан, мактаб проблема нестай. медпунктам ҳастай дӯстон. бинен наздик ба бозори Меҳргон. ҳозир шербачаҳои хитон ҳамин як автобус бишнен 10-11 километр мебарад. ин чиз аллакай ба шумо маълум. падвалам ҳастай. гирди ҳавлиро бинед чихел маҳкам кардагиай шербачаҳо. масъалаи об, масъалаи свет, документҳои хона янаки иё проблема нестанд. ҳаммом, ҳоҷатхона ҳаст. дигар чид мефорам. шербача занг бизан, иншоалло ки бо арзон мекунам. ҳозир шумо даи нарх, даи хеле ҳолат, даи хесастани хеле хонату бисёр ҷода наметавад. банка мекунӣ шербача, замистон ам мехери кайф када. ака усунш айхтон вобастагӣ дорад. каси харидори ҳақиқӣ ҳастаи шерои нар, ҳатман аз номи канали Авто ТВ занг бизанем, бо шумо дар арзон мекунам мета. рақами русӣ ва ҳам дастӣ якам омондагим аллака ба шумо маълум. ҳар дашта WhatsApp дорад. метавонед ака дахтон занг бизанен, боқи монда маълумотаро яхида яка бипурсен. ба эълони дуюм мегзарем дӯстон. эълони дуюмон чие? квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, автоцентр даи шербачо. ин хона дар автоцентрай. хулас иборат аз як ҳуҷра ва дар сеюм ошёна 318 000 сомониш мегӯяд. 30 метри квадратия. рақамо 005 02 32 32. каротки номеро да карочи ҳам WhatsApp дора ва ҳам дасти метавонед ки шумо занг бизанед. хулас ин квартираи фурӯшӣ бардоро дар назди стадиони Симсим, рӯпарӯи заправкаи Газпром, Орионтир автоцентр. маршруткаи 41 42 58 88 81 52 ва дигар ҳатто ки таксиҳоам ҳастай. таксиҳо Қарабулу, Садбарг, автовокзал ҳама ҳамин хуласи гап дар хизматанд. мактаб, сетага боғча ҳастай, мағозаҳо, супермаркетҳо хеле рехтагиан карочи. ба сеюм эълон мегзарем. якта агар хонаи фурӯшӣ дар Душанбе иборат аз 2 ҳуҷра ва дар як мошина. 54 метри квадратӣ, 32 микрорайон.
пеши гайдай якум ошёна 450,000 нархи ами хонара мегад. ду комната гай 54 метри квадратӣ. тарафи 32 пеши гайда. марҳамат бардоро хай хона люкс кагай алакай ба худи шумо маълум. боқӣ монда маълумотро тариқи телефон акада занг бизанед. ҳаммом ҳоҷатхонаш ҷидоай бардоро. алакай ба шумо маълум ҳаммом ҳоҷатхона ҷудо, яъне ки як нест. ҳамиқаш хуба яъне. ба чорум эълон мегзарем. эълони чорумон чиай? Квартира фурӯшӣ дар Душанбе, Сино, тарафи Глазной дай бардоро. иборат аз 2 ҳуҷра ва дар 10 ошёна, обши 52 метри квадратӣ, 485,000 нархи хонара гуфтасе. Хай бардоро хоно дар Душанбе да шаҳран да сентран, аз ҳамин сабаб шеруинар нарх навошам хеле. ин нархора айдили хидм намемонам. бовар накунед рақамои хичонда занг бизанед 988 46 46 47. хулас ремонт ба ремонт кардагӣ. дар бинои 10 ошёна. худи хона дар 10 ошёна. ду хонага обши 52 метри квадратӣ. дами хона бардоро чи ашёи десен ба тамоми чизи чораш мефурӯшим мега лифтчам бо кор мекуна. 5 миллион мегзарем дӯстон. лифти бо кор мекунад. 5 миллион боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар Сино, Зарнисор дай бардоро, Зарнисор 2. дуюм 12 ошёна, ду комната иборат 41 метри квадратӣ, 335,000 сомонӣ нархи мехонад. бардоро и доми мастерокай. доми мастерок. рақамо 4 405 62 WhatsApp дорад ба ҳамдасти яка марама хитон занг бизанед. лифтш ба наздикӣ бардоро мечаспонанд. ҳозираштан неки лифт надорад. 12 мошинара меброй боваркин агар занакат мегирад. неки хай хона хубай. алака баш хади шумо маълум тозак ремонт кардагай. фикр ақидатон бардоро банависонед дар бораи ҳамин хона. ба шашум эълон мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ иборат аз як ҳуҷра дар 4 ошёна, обши 30 метри квадратӣ, акамон нарх 363,000 сомонӣ. рақаму 901 99 99 51 WhatsApp яка ба ҳамдасти. бинаи хонаро аввал суратоша расм шавад, ба шумо агар маъқул шавад рафта аз наздик боз аз назар бигзаронед. таби дилтон боша, агар удобствои хитона бардоро барқарор кунед, ҳамин хона чӣ хел ки мақсад маъқултон меша, ҳам хел метавонед ки хитон зиндаӣ кунед. и дом худаш доми 4 ошёна гай, худи хона дар 4 ошёна. хулас диагностика пушти ЭБТ дай, открытый лестница. ремонт хай соза ба шумо алакай маълум. чиз чора тамими мепартой чӣ хел ки буфарад ҳам хай зиндагӣ мекунӣ бародарҷон. ба 7 миллион мегзарем. боз як дигар квартира фурӯшӣ дар Душанбе, иам дар Зарнисор аст, яъне иам ба шумо алакай маълум. иам доми мастерок. иборат аз 2 ҳуҷра дар 5 ошёна, 53 метри квадратӣ, 10,000 сомонӣ кам 500,000 сомониш мега. қариб 5 миллион сомонӣ. рақаму 989 24 89 89 WhatsApp яка ва ҳамдастӣ метавонед ки шумо ҳозир занг бизанед. ремонти навай. алака ба шумо маълум доми мастерок иборат аз 2 ҳуҷра. дом обши 21 ошёна. худи хона дар 5 ошёна қарор дорад. 53 метри квадратӣ. 2 дар хона дорад. сохтмош новостройка, яъне ҳуҷҷатҳои шартномавӣ, оби свети доимӣ. ба 8 миллион мегзарем дӯстон. боз як дигар квартира фурӯшӣ дар Душанбе, ям дар ноҳияи Рӯдакӣ. иборат аз 2 ҳуҷра дар 2 ошёна, 60 метри квадратӣ, 1000 сомон кам 410,000 сомонӣ нархи хона. рақаму 904 46 44 30 ҳам WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. дӯстон, касе ки аз ҳамин Душанбе мақсад хонаша фурӯхтанияй, на танҳо ҳамин Душанбе, аз кадом нуқтаи ҷумҳурӣ ки бошад барои савдо кардан, рақамҳо ҳам аввал ва ҳам охири ҳамин наворда
номерҳои барои реклама кардану мондагӣ метавонед ки шумо занг бизанед, мисла инсон мегирем эълонш мекунам. Хонахаро зиёд иншоалло ки хона агар хуб боша дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунем. ҳамон ҳоҷатхонаи хона бад нест. аз бозори Корвон 500 метр поён пеши мактаб. ҳуҷҷатҳои бошад 100%. ба илони нуҳум мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар душанбеи ҳам ноҳияи Фирдавсӣ дар дохил мешавад. як катут 10-26 ҳамин рақамаш ҳам хеле кароҷи. дар якум ошона иборат аз як ҳуҷра 47 метри квадрати 480 000 нархи хона рақам гуфтесан. рақамҳои 170 10 0003 WhatsApp яка ва ҳам дастӣ марҳамат кунед. Срочно мега продается однокомнатная квартира в хорошем местоположении. Квартира после ремонта. На первом этаже рядом магазин продуктовой, школа, садики и так далее. Тарҷумааш чӣ мешавад? фурӯши таъҷили квартира яъне ки як ҳуҷрага ҷойи хуб баъди таъмир, ошона якум наздики мағозаи маҳсулоти хӯрокборӣ, мактаб, боғча ва ғайраҳо бардорам. марҳамат, рақамошам мондам. агар маъқултон шавад занг бизанед, рафта аз наздикӣ боз бинед хонара. ба 10 миллион мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 112 микрорайон. ишаба видеош пешкаштон мекунам дӯстон. иборат аз ду ҳуҷра, яъне ки ду хонагаи 54 метри квадратӣ. нархаш бошад 550 000. рақамҳои русӣ, WhatsApp ва ҳамдастии русӣ ва ҳамдастии тоҷикӣ ва ҳам WhatsAppш бардоро ҳастай. марҳамат, метавонед ки шумо занг бизанед +996 641 7300. ин номерои русияй +999 988 38 2051. анаида ҳам WhatsApp ва ҳам тоҷикӣ. рӯпарӯи заправкаи Зоир Ойл дӯстон. документи шартномавӣ дар 5 ошона дар 2 падез иборат аз 2 ҳуҷра дар 8 ошонаи худиам мехонам. узр 8 ошонага худи хона дар 5 ошона наздики масҷиди Мехкалон. ремонти хона рахтон бинен нахи шаҳрай бардоро. ҷои хуб нормални тамошо мекунӣ. рӯҳат волидай мегарда бардоро. хидматам маъқул шуда. хай нарх навошам созай охи 550 та. неки агар харидори ҳақиқӣ бошад аз номи канали мо агар занг бизанам, бо насиб боша шумода арзон мекунам. метешед бачаҳо. анаи ҳаммом, анаи ҷаш боша ҳоҷатхона буд. анаи ҳоҷатхона. ба эълони 11 мегзарем дӯстон. эълони 11 чие? хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Балҷон. деҳаи Дулан майдон дӯстон. деҳаи Дулан майдон иборат аз 30 сотиқ замин дора. шутка неста. 160 000 сомонак нархи мера мега. 30 сотиқ замин, 4 дар хона ремонт кардага. бардораи Балҷонӣ агар ки хонахар бошен шумо, ҳамин хонара бигирен, шумо 100% медонем ки намесӯзен. ака да срочно пул дар курай. обу свет хай дора алака ба шумо маълум 160. рақамҳои тисел ва ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ яка марҳамат. мегафон шамондагим хито метавонед занг бизанед. ҳозир бо берна мишон метад. дарахтҳои мевадиҳандам ҳатто ҳастан ёкин. рақамона 34 19 71 19 ва 902 33 58 17. телефони WhatsApp ва ҳам дастӣ. ҳаммом, анҷемхона, аловхона, оғилхона, дарахтҳои мевадиҳандам ё карочи ҳастан бардоро. об да пеши дарвоза свет ҳастай. ама ройгон карочи. то хонара аз район 7 километр роҳ аст дӯстон. 7 километр роҳ. ҳамин роҳҳо не ки пони худ санг рехтаган. мактаб ҳастай, медпунктам ҳаст. дар поёни қишлоқ 1 гектар дига боғи ангур дорум мегаву. дига чӣ то мефура? ба фикрам ки ба шумо маълум ин хона аниқ савдо мешавад. нам хеле агар хона дошта бошен, хонаи арзонтар бардоро пешкаш кинам, хеле рекламаш кинем, савдо кинем. кори шумо буд, рекламаи ман пеш. хулас мехоҳам ки ҳамин канали Автотайёр яке аз каналҳои топтарин шавад дар ҳамин YouTube дӯстон. яъне ки орзу ва ҳаваси хидмат. ба эълони 12 мегзарем.
یک تا اگر بردارو که کسی که خیلی شستریاگی کسی که خیلی گرگ باشه اگر یک تا بودکای تست تیار در شهر دوشنبه در چهارراهی کازینو سید شکروچی 20,000 میگه. 100% میدونم که کسی که اگر ایرا بگیره و خیلی کار شد از تحت دل پیش بره سومشه میبروره همین چیز پروسه سروش نمیفروشنش میگه کمان چی نیستون دیگه لذتی درجه مکس. خلاص رقمو یکمون این بودکه باشد 3 به 2.5 خالدنیک و اپاراتی خودک تیار کنیم حتی که دوره بینین دیگه چطور میفوره دوستان. بیزنسمنو کجا دارین اگر در کارتون باشه همین چیز بخوای که دل نشی زندگی تایپشتن پیش بری مرامت زنگ بردارو ذره از همین نواری کردگی ما شما لذت برده باشه. اگر خویش مندم در همین کانال سهمی خطانه بگذارین نو اومگی حتما در کانال آب نشین مسئله لایک ها بی‌پروايی نکنین. رقم ما برای رکلام کردن از شنبه از کدام نقطه‌ای که نباشد خونه موشی زمین چیزی که باشد مثل همین سونا میتونم که اعلانش کنم رکلام. باقی در پناه خدا تو نور آینده خدا یار مددگارتون باشد. پناهتون بخت و شیر بچه‌ها.